Салом алейкум. Мардуми шарифи Тоҷикистон, конечно, номи ман наёб. Назатиё. Бисёриёт ай гапои ман норозӣ ҳастед. Ман шуморо гнитатон мегӯм, ҳайвонтон мегӯм, далбаёбтон мегӯм, беватантон мегӯм. Шумо мегӯед ки мо мард ҳастем. Ба фтехтон. Агар мард бошен, гнида набошен, далбаёб набошен, имрӯз дахоти яксола моро аз ютуб дахоти дар кор нест. ӯ дахоте ки дар тамоми сайти интернетӣ картатона паҳн кардагин, ранги гаддо талбидисин. Сайти запрещено дар Российской Федерация и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Яксолаша. Ай миллион боло гап занед. Одамое ки роитон мекунанд, одамои бесаводи бекалаи далбаёбое ки ҳастанд. Агар нанг номус дошта бошед, барои ки ира мардум талаб дорад. Навиштесан комментарияш, не ки шумо далбаёбо далил мекунед. Ҳаромхӯро, мусро. Агар нанг номус дошта бошед шумо, гап занед ва гиҷо расход кардед. Хорошо?